талабот ба картошка зиёд, имконияти парвариш аз ин бештар. Истифодаи иқтидорҳои мавҷуда дар ин самт афзоиши истеҳсолотро таъмин менамояд. Соатҳои автобияи, соатҳои киштияи ҳамин соатҳоро самаранок истифода барад. ҳимояи зироатҳо махсусан зироати картошка аз касалӣ ва зараррасонҳо чӣ дар давраи кишт, чӣ дар давраи нигаҳдорӣ ва чӣ дар давраи манамуну нашъунамо ҳатмӣ мебошад. фаровонҳосилӣ аз тухмии хушсифат ва технологияи парвариш вобастагӣ дорад. Пас кишоварзон кадом навъи тухмиро интихоб намоянд? интихоби нав дар кишти барвақтии картошка нақши муҳимро мебозад. пас аз буридан ҳатман картошкаро ба хокистар задан лозим аст. кишти картошкаи барвақтӣ яке аз роҳҳои гирифтани ҳосили баланд, интихоби навъи ба иқлимхос. картошкашимонакҳо дар муддати 1 соат 25-30 сотих картошкаро пурмаҳсул бо сифати баланд кишт менамоянд. кишти картошка, технологияи парвариш ва қонеъсозии талабот. барномаи тавсия